салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро 18 та хонаву замини фурӯшие ки аз шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон қимат арзон ҳам ҳаст баҳри шумо омода кардагием. бародарои азиз, ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо як дона лайки бобигира биҷақед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед ва дар шумо хеле хонае ки дар кор боша ҳатман дар комментария бинависед. иншоалло мо баҳри шумо пешкаш мекунем. ва бародаро, касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд ё мошини фурӯшӣ доранд, гоҳои фурӯшӣ доранд, бақаи фурӯшӣ доранд, чизе ки доранд, дар рақамҳои мо дар WhatsApp равон кунед. иншоалло мо баҳри харидоро пешкаш мекунем. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. худо нигаҳбонтон боша. видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. курси имрӯза дар рӯи экрани шумо. якум хонаи фурӯшӣ. ина бародаро, хона қарор дорад дар ноҳияи Восей. 8 сотиқ замина, 6 дар хона ҳай. Туалет, баня дорад, аловхона дорад, ҳамом, ҳамаи чи ҳастак бародаро. об светш ҳама вақт ҳаст. дигар чизош ина бародаро, дар рӯи экран ҳамаш навистагия. бо тамоми хона як мебели чизош ҳам фурӯхта қатъӣ мешавад. нархиш 400 000 сомония ки бо савдо карда мешавад. бештар маълумотро метавонед ки бародаро ба ҳамин рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. хона хубай, ремонтш ҳам созай. нархиш 400 000 сомония ки бо савдо карда мешавад. касони харидорӣ, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. дуюм хонаи фурӯшӣ. ина бародаро, хона қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, ноҳияи Кушониён. 3 сотиқ замина, 3 дар хонаҳае ки даруни хонаҳо то шкатур пукатур кааги бародаро, берунаш шкатур кааги нест. хеле шароит ба фикрам сист. ина туалет банярам дорад, дигар чизошам ҳаста. хонаҳо ремонтош созандуруношу беруношу не. нархша 210 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. хона дар наздикии аэропортай бародаро. касоне ки харидорӣ, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. сеюм хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, дар пеши бозори Фарбонаи мактаб, Садиқ, Балниса, ҳамаш дар наздикишам бародаро. об светш ҳама вақт ҳастак. туалет, баня дорад, аловхона дорад, дигар чизошам ҳастак. 7 сотиқ замина, 4 дар хонаҳае ки нархша 750 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. ҳечай кафтарам дорад бародаро. касоне ки харидори нашод хона фаҳмидан мехоҳед, ҳуҷҷат ҳам дорад, документҳои хона 100%. касони харидорӣ, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. хона камака қиматае, не ки ремонту пимонт дигар чизош ҳамаш созанд. ина кавгам дорад аз хонаш. дигар ина аловхонаш бародаро, дегдуншам ҳаст. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. чорум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. бародаро, 5 сотиқ заминай, 4 дар хонаҳай. об светш доимӣ ҳастак. туалет, баня дорад бародаро. ҳуҷҷат ҳам дорад, ҳуҷҷатош 100%. нархша 280 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. дарахтои мевадиҳандарам дорад бародаро. беҳад заминаш калони хай созе, 5 сотиқ заминай. касоне ки харидори нашод хона фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. панҷум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Гипразим. бародаро, 2 сотиқ заминай, 4 дар хонаҳай. об светш доимӣ ҳаст. ремонтош замонавиам бародаро. ҳамаи чизиш 100%. ягон камбудӣ надорад. туалет, баня дорад. ҳамаи балнисаш дар пешай бародаро, дар пеши балнисаи хона. нархша 350 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. шашум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пушти магазинои Табрез. 3 сотиқ заминаи деэтажаи хона бародаро. подвалаш калонай дора, подвали калон дора. фақат харидори аниқ бошад, занг занад, бо савдо мешавад мега. ин митари ин мияй хона бародаро. нақшаш ин мияй. нархиш 180 000 сомония ки бо савдо карда мешавад. бештар маълумот ина дар рӯи экран навистагия бародаро. худтон бинед. касоне ки харидори, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. деэтажаи мега хона. хона хубай мега, ягон камбудӣ надорад. ҳафтум хонаи фурӯшӣ.
хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. Бародаро 6 сотиқ заминай, 4 дар хонаҳай. Об светиш доимӣ ҳастак. Хона 2 этажай бародаро. Дарахтои мевадиҳандарам дорад, антенни барабайскирам дорад бародаро. Дигар чизошам ҳастак. Падвалаш 12 метрай. Нархша 400 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. Ина бародаро антенни барабайскира бинед. 400 000 сомониш мега бо савдо мешавад. Касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. Документ ҳам дорад. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳраки Турсунзода, деҳаи Истиқлол. 4 дар хонаҳай, долон 10 сотиқ замин, гирдаш бо семинблок маҳкамай мега бародаро. Об светаш доимӣ ҳастак. Туалет баня дорад, антенни барабайскирам дорад. Даруни хонаҳо созан мега, ремонтош трезарам дорад. Ина бародаро хутон бинед. Дар иҷа зиндагӣ мекунанд одамо. нархша 340 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. Касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. ин хонаҳо ҳуҷҷат ҳам дорад бародаро. ҳамин ҳамаи хонаҳое ки мо реклама кардаистем бародарои азиз, ҳуҷҷат доранд ҳамаш, беташвиш. Фақат мехарӣ, медрӯи зиндагӣ мекунӣ. нӯҳум хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. 6 сотиқ заминаи бародаро, 5 дар хонаҳай. об светиш доимӣ ҳаста. хона иборат аз 6 сотиқ замина мега. ҳамаи чизаш қатъи фурӯхта мешавад. беҳад чизои бисёр дорад. туалет баня ва ремонтош замонавӣ ва ҳамаи чизош 100% ина даруни хона бародаро. нархша 315 000 сомонӣ мега ки консонери тамоми чизош қатъияй. ина бародаро дарвозаша бинед. 315 000 сомониш мега бо савдо карда мешавад. касони харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. ина бародаро бештар маълумот дар рӯи экран навистагиай. хутон бихонед. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. даҳум хонаи фурӯшӣ. хона дар қитъаи 6 дар шаҳри Кӯлоб ҷойгир мебошад. ремонтои хонаҳо нав аст. 6 сотиқ заминаи бародаро, 5 дар хонаҳай. об светиш доимӣ ҳастак. катаки ангурам дорад. алохонорам ҳаст бародаро. об светиш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатам дорад бародаро. 210 000 сомониш мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори нашод хона фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. ин даруни хонаҳоро бинед бародаро, абой задагиян. 11 хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, ноҳияи Себзор. 4 сотиқ заминаи бародаро, 9 дар хонае ки хонаҳои евра ремонт кардагиян. падвалаш 30 метрай. 30 метрам бародаро ба даҳан осонай. нигаҳ ки хонаҳо чӣ хел евра ремонтам бародаро. туалет баня дорад. об светиш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатам дорад. нархша 650 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касони харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. 12 хонаи фурӯшӣ. хона қарор дорад дар ноҳияи Данғара. 8 сотиқ заминаи бародаро, 7 дар хонаҳай. об светиш доимӣ ҳаст. ҳоҷатхонаву баня дорад. об светиш ҳама вақт гуфтем ҳастак бародаро. документам дорад. фақат мехарӣ, медрӯи зиндагӣ мекунӣ. ягон камбудӣ надорад бародаро. хонаҳои замонавиян, ремонтошу фурӯхта мешавад ба 445 000 сомонӣ. бо савдо карда мешавад мега. касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. 13 хонаи фурӯшӣ. ина бародаро замини фурӯшӣ дар ноҳияи Дӯстӣ, Ҷиликӯл. 24 сотиқ замина, 2 дар хона росткардагӣ барои ҳамин ҳуҷҷат карданаш, 2 дар хонаш росткардагӣ бародаро, ҳамин нимкулаҳай. замини холие бародарам, 2 дар хона росткардагӣ. нархша 83 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби замин дастрас кунед. 14 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Данғара, ноҳияи Шарора, Уртабӯз. 6 сотиқ замина, 2 дар хонаҳай бародаро мега срочно сум дар кора, хонара арзон кардем, бо арзонан мешава. харидор аниқ боша, бо арзон мешава.
банияш дар даруни хонаҳай, туалет дигар чизош алохонаш дар беруни бародар алоидаҳай. Нархша 125,000 сомонӣ мега ки бу савдо карда мешавад. Ина бародаро хонара хитон бинед беҳад арзонаш кас. Ремонтош мега 100 ягон камбудӣ надорад. Нархиш 125,000 сомонӣ. Касони харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. 15 хонаи фурӯшӣ. خانه قرار دارد در شهر دوشنبه ناحیه پختکار. 2 ساتق زمین برادر و 3 در خانه های آب سویتش دائمی هست. توالت بنیاد دارد. با کوارتیر علیش هم کرده می شود برادر. اگه درم شهر دوشنبه در جای کوارتیر داشته باشه با اونم علیش کرده میشید است. خیر کسانی که خریدارین رقم ها در روی ایواز کردن میخواهید مرحمت زنگ زنید. بیشتر معلومات را از صاحب خانه دسترس کنید. نرخش 350,000 سامانی میگه با سودو کرده میشود. مرحمت برادرای عزیز، رقم ها در روی اکران شما. حجت هم دارد خانه ها، همه 100%. 16 خانه فروشی. خانه قرار دارد در شهر حصار ناحیه سامبولا. 6 ساتق زمین برادر در خانه های آب سویتش دائمی هست. حاجت خانه بنیه همه چی دارد. حجت هم دارد. علاوه خانه هم دارد برادر. نرخش 178,000 سامانی میگه با سودو کرده میشود. کسانی که خریدار نشد خانه فهمیدن میخواهید مرحمت رقم ها در روی اکران شما زنگ زنید. بیشتر معلومات رو دسترس کنید. برادرای عزیز، حضور رحمت برای دستگیریتون. خدا نگهبانتون باشه. ویدیوی نوی ما را انتظار شوید.